11 октябр президенти ҷумҳурии Беларус Александр Лукашенко бо сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овард. маросими истиқболи расмии меҳмони олимақом дар назди қасри миллат баргузор гардид. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Беларус муҳтарам Александр Лукашенкоро гарму самимӣ истиқбол гирифта ба болои шоҳсуфаи ифтихорӣ даъват карданд. барои истиқбол аз байн омода бош! ҷаноби олӣ, президенти ҷумҳурии Беларус батальони қараули фахрӣ ба муносибати ташрифи расмии шумо ба сарзамини ҷумҳурии Тоҷикистон саф ороста шуд. командири батальони қараули фахрӣ подполковник Ҳофизода. Дорогие друзья, салом!